باعث فخر است. раштон замин макони паҳлавонпарваре ки бо манзараҳои дилфиребаш кайҳо боз дили ҳазорон сайёҳро ба худ ҷалб кардааст. сабаби оғози барномаи мо аз ин макони биҳиштосҳои кишвар дар он аст ки аксаран барои паҳлавонон низ ин гӯшаи сабзпӯши мамлакат макони тамринҳои дастаҷамъӣ интихоб мешавад. қаҳрамони барномаи мо низ ҳамасола ба ҷуз аз машқҳои тодорӣ дар ҳайати тими кишвар ба ин макон омада дар дастаи якачин машқварзӣ мекунад. шояд яке аз калидҳои бурдбории пайдарпайи ӯ ана ҳамин фазои дилнишини кишвар бошад. бо ҳидоят ва дастгириҳои падар Сунатулло ҳамасола бо роҳбарии мурраббии ҷавонаш Рауф Ҳукматов барои машқҳои дастаҷамъӣ ба водии раштонзамин меравад. дар ин мавзеъе ки мо қарор дорем, ин мавзеъ сулолаи дар ҳақиқат мавзеи паҳлавонпарвар аст. дар ин ҷо бисёр паҳлавонои хубе ба камол расиданд ки дар ӯ давру ӯ шароит неге афсӯс ки ин хел шароити имрӯза муҳайё набуд. паҳлавонӣ мекарданд, на гилеми гӯштингирӣ давру давра буд, гарчанд ки иттифоқи шӯравӣ ҳам ки буд, хеле як давлати абарқудрат ҳам ки буд, неки ба ҳамин шароити кӯҳистон инқадар вай набуд, имконият фароҳам набуд. толорҳои варзишӣ намерасиданд, гилемҳои гӯштингирӣ намерасиданд. ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накардан нангу номус, ҳисси миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ маҷбур месохт ки дар болои барф зимистон, дар болои сабзабаҳор ва ба шароити ҳамин кӯҳистон ҳам қадар имконият буд тамрин мекарданд ва нангу номуси миллии худро аз даст намедоданд. ва имрӯз бо шарофияти истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва хизматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҷумҳуриҳои бигем ки бонуфуз дар арсаи байналмилалӣ қарор дорад. ҳамин буд ки ёрибек қатори дигар фарзандон Сунатуллоро низ ба олами варзиш махсусан гӯштин оварду бо орзуҳои рангин оро ба камол мерасонад. ҳаваси Сунатулло аз даврае ки вай кӯдак буд медид ки бародаронаш сулолаи лойқифоҳо ки ҳамаи хоҷагӣ мо ҳамаи дар ин сулола ягон одаме нест ки аз гӯштин берун бошад ва доимо ҳамаи хоҷагӣ мо вобаста фарзандонамон ба гӯштин ҳастанд ва аз хурдии он мақсади ягонаи он буд ки ман ба монанди падар ва бародаронам дар сатҳи байналмилалӣ парчами миллии худро баланд бардорад. барои ёдоварӣ аз ҳунари худ ва падару бобоён фарзандонашро ба ин гӯшаи ҳамеша сабз оварда дар мавсими гармо баҳри машқварзӣ шароит мусоидат мекунад. лоиқзода Сунатулло дастпарвари гӯштини миллӣ самбо ва гӯштини ҷудо, чемпиони Тоҷикистон дар намудҳои гӯштини миллӣ самбо ва гӯштини ҷудо, барандаи нишони нуқраи ҷоми Осиё миёни навҷавонон таҳти роҳбарии бародарон Хуршед ва Рауф Ҳикматовҳо машқварзӣ мекунад. ман Сунатулло Лоиқзода 18 сол дорам. 10 сол шуд ки таҳти роҳбарии Рауф Ҳукматов ва Хуршед Ҳукматов тамрин мекунам. хеле машқ тамриномон дар сатҳи баланд мегузарад. мо сулолаи лойқифо ҳамамон паҳлавон
ҳастем. бобою падарам, амаконам ҳамаашон гӯштингир гузаштагианд. гӯштин барои судолаи лоиқифҳо бегона нест. шояд кам нафаре ёфт шавад ки дар ин оила ба гӯштин майл надошта бошад. мо як санатлоне дар оилаи мо аз бародаро қариб 10-12 нафар имрӯз дар шаҳри душанбе дар бигӯем ки толори варзиши манеж таҳти роҳбарии рауф ҳукуматов тамрин мекунанд. мо ҳамин вақти ҳамин холии худмро ёфта рафта дар ҳамон ҷо боз назорат мекунем, талаб мекунем, аз устод рауф ҳукуматов мепурсем нисбати фаъолияти бачаҳо, нисбати дуруст тамрин кардани бачаҳо. агар ба шарти ҷавоно имрӯз аз пушташ нагардӣ, назорат накунӣ, падар аз куҷо медонад ки дар хона шиштагӣ барои ҳамин хонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару мадар дар таълиму тарбияи фарзанд қабулшӣ. ин ҳам аз як ҷиҳат бениҳоят ба маврид аст, чунки падару модар масъулият дарк мекунанд, масъулият ҳис мекунанд ки бояд дар баробари камбудии фарзанд падару модар низ дар назди қонун бояд ҷавоб диҳад. сунатулло ва падари ӯ низ дӯстдори гӯштин буданду доимо орзуи гӯштингириро дар дил мепарвариданд. ёрибек падари ӯ барои ба воя расонидани фарзанд ва махсусан паҳлавон тамоми ҳастии хешро бахшидааст. даврҳои пеш ки мо гӯштин мегирифтем, дар як гӯштин вақте мерафтем дар як ба хотири як курта ё ки як пиёла ё як чойник гӯштин мегирифтем. имрӯзҳо бинед ки сар то сари мамлакати мо чунин гӯштинҳои ба дараҷаи баланд пайдо шуда шуданд ки дар тамоми гӯштинҳо мошинҳо солимҳои баланд монда истодаанд. имрӯз мо фахр мекунем ки фарзандони мо дар чунин шароити дар ин шароитҳо тамоми чизҳо барои фарзандони мо муҳайё аст ва дар залҳои бисёр башаҳамат дар шаҳри душанбе таълим мекунанд. ҳамин дастгириҳои падар ва роҳнамои ӯ буд ки сунатулло меҳраш ба пешаи бобоӣ зиёд шуд. пайваста дар машқҳо ва мусобиқаҳо чӣ гӯштини миллӣ гӯштингирӣ ва чӣ дигар навъҳои гӯштин ҳамчунин мухлиси хурдсол ширкат меварзиду барои паҳлавони дӯстдоштааш тарафдорӣ мекард. толори варзишии манеҷ даргоҳе ки барои аксар паҳлавонони тоҷик ҷойи муқаддас ва даргоҳи паҳлавонист. қадами сунатулло низ дар ин толор дар гӯштин гузошта шудааст. ба хотири сунатулло лоиқов як чақчақ ҳаракат кинен, ояндада ҳаматун орзу кинен. касе ки машқ мекуна ҳамеша вақт ҳама одами машқин пеш меравад. яке ӯро дар риштаи олимпӣ ҷудо, аниқтараш рауф дар намуди ҷудо ва хуршед бошад дар нави самбо машқ бурдааст. рӯзи наворбардорӣ мо ба тамринҳои сунатулло дар рӯзи рауф ҳукуматов рост омад. ами сунатулло синфи се буд, аз синфи се ина имсол синфи 11 буд мекунад. 7 сол шиди дар таи дасти мо машқ мекунад. 7 сол. ин 7 сол барои гӯштингири хуб шудан кам аст. сол бисёр дар кор, агар як моҳ як сол дошава ҳама гӯштингир мешавад. гӯштин ба монанди дигар чизо ҳам як илм аст. илме аст ки ҳар канор як океан аст. фаҳмиши ин гӯштини зудо қин аст. агар мураббии хуб набоша ҳамаи ҳамёра метавонӣ ки дар байни як моҳ ҳамаи ҳамёра шикаст бидиҳӣ. бемураббӣ зери гардун мӯътабар натавон шудан моҳи навро рафта чарх оламгир кард. мо миннатдоригӣ аз он мекунем ки писарони мо дар чунин яке аз мураббиёни беҳтарини ҷумҳурӣ хуршед ҳукуматов, рауф ҳукуматов таълим мегиранд. сунатулло махсусан солҳои охир дар олами гӯштин медурахшад. бахусус дар 2 соли охир чӣ миёни наврасон ва чӣ навҷавонон ба қолаҳои баланди варзишӣ расидааст. дар соли 2020 дар гӯштини ҷудо байни ҷавонон чемпионати республика ҷои аввал шудам. дар самбо моҳи гузашта ҷои аввалро гирифтам ва дар байни ҷавонон синни солашон 2000-2003 сазовори ҷои дуюм шудам дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ва дар мусобиқаи кубок азия сазовори ҷои дуюм шудам
боз машқҳои худро дучанд карда дар мусобиқаҳои сатҳашон баланд кӯшиш мекунем ки сазовори ҷойҳои намоён гардем. набарди Сунатулло аз гӯштини самбост. макони яке аз мусобиқаҳо шаҳри бохтар ва дигаре шаҳри хуҷанди вилояти суғд аст. Сунатулло дар ин мусобиқаҳо ҳунари шоиста нишон дода ба қуллаҳои баланди ифтихорӣ расидааст. дар нави гӯштини ҷудо вақтҳои охир баромади Сунатулло диққати тамошобинонро ба худ ҷалб кардааст. набарди Сунатулло аз гӯштини ҷудои ҷавонони шаҳри Кӯлоб аст. дар вазни то 81 кило Сунатулло бо ҳамаи рақибон дастболо шуда ба мақоми чемпионӣ расид. аввали соли 2021 мусобиқаи наврасону навҷавонони гӯштини ҷудо макон ин навбат шаҳри Душанбе толори варзишии теннис. Сунатулло дар вазни то 81 кило ба қисмати финалӣ омада расид. ҳатто ҳар як баромади ӯ ба роҳи финал хеле ҷолиб ва хотирмон пушти сар мешуд. бародарон наздикон ҳаяҷон доранд аз набард. қариб метавонист ки дар ин ҷо мақсад лоақал баробар кунад рақобатро имтиёзе ки доштааст, аммо як азари дигар ипом Сунатулло Лоиқов ғолиб дониста шуд. як шидоӣ барои ҳар як паҳлавон нишон додааст. бубинед дубора ҳолати бисёрам пурқувват. лазаре барои Сунатулло Лоиқов. анакнун аммо қисмати финалӣ бо як равиш ҷараён гирифт ва ана ҳамин усули камарбандӣ ӯро аз нишони тилло маҳрум кард. ки бо онҳо камар ба камар мекунӣ, ин ҳамон мактаби хуби камарбандиро ба кор мебарад. ин шарҳи охирони мо аз баромади Сунатулло чанде пеш аз мусобиқаи ҷоми Осиё миёни навҷавонон ки дар шаҳри Алматои Қазоқистон буд сабт гардидааст. барои баромадан ба қисмати финалӣ Сунатуллоро розӣ буд ки 3 маротиба дастболо шаваду баъдан ба финал расад. ин давра мушкил вале бо муваффақият. шаҳри ҷаён ба пеш мегузарад. бубинед камарбандро дарёфт кардааст ва ин омад. ипом имтиёзе аз ҳама баланд. ин дуюмин бурди паҳлавони тоҷик Сунатулло Лоиқов аст. барои баромадан ба қисмати ниҳоӣ паҳлавони мо бо намояндаи Қирғизистон даст ба гиребон шуд. ин дидор бо чунин равиш ба анҷом расид. дар маҷмӯъ нишони нуқра ба гардан овезон кард Сунатулло. ҳамин назоратҳо буд, ҳамин талаботҳо буд ки имрӯз фарзанди бародари мо дар ҷоми Осиё сазовори бигем ки ҷои дуюм гашт. вале мо ба ин қонеъ нестем, чунки дар пеш соли 2024 олимпиада аст. мо барои ҳамин ҳаракат мекунем ки дар унҷа сазовори бигем ки ҷои аввал гардад ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистона дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорад. ана ин аст вазифаи ватандорӣ, ана ин аст ҳисси миллӣ, ана ин аст садоқат ба ватан, ана ин аст муҳаббат ба пешвои муаззами миллат. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе баъди таваққуфҳои дуру дароз дубора базми нишоту ғалаба барпо шуд. ана бо ҳамин шакл ин мактаби таҳсилоти умумии миёнаи рақами 1 шаҳри Душанбест. қаҳрамони барномаи мо инҷо таҳсил мекунад. одоб, ахлоқ ва дониши ӯ барои устодон ва ҳамсинфон намунавӣ аст. боиси ифтихор аст ки дар байни хонандагоне ки мо таълиму тарбия медиҳем хеле варзишгарони барҷаста низ дорем.
боиси хурсандӣ аст, боиси фахр аст ки дар муассисаи мо лоиқи сунат хонандаи синфи 11 В таҳсил ва фаъолият мекунад ва ӯ муаллиф ва барандаи медали нуқраи ҷоми осиё мебошад. лоиқи сунат ба ғайр аз варзишгар буданаш бисёр як инсони хуб аст, инсони ба меҳр, ба тамкин. дар муассиса низ дар байни омӯзгорон ва хонандагон низ як обрӯи эътибор дорад. ба баъзе фанҳо низ як меҳри дигар дорад, раҳбати дигар дорад, ҳаракат мекунад ки дар байни дигарон низ қафо намонад. дар чорабиниҳои дохили муассисавӣ ва ҷамъиятӣ низ фаъолона иштирок менамояд. махсусан дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ӯ хеле фаъол аст ки барои устод кори ӯ пайкори ӯ хотирнишин ва хотирмон аст. вақте ки сунатулло ба ин даргоҳи илму ҳунар ки омаданд, пурсон шудем аз насабаш, номаш ки лоиқов Сунатулло. ман ин сулоларо мешиносам. ба ин сулола гуфтия бо ҳамроҳи падараш дар донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмуъмин Раҳимов дар он ҷо ҳарду дар як курс хондем. имрӯз мана фахр мекунем. ӯ дар синфи 11 таҳсил мекунад. ҳамсинфон аз ҳунари дӯсташон ифтихор доранд. вақте ки мо хабардор шудем ки бояд дар ҷоми осиё ҷои нуқраро гирифта ба шаҳри Душанбе омад, мо хурсанд шудем ва мехоҳем ки вай рафта тилло орад, бори дигар ба мо тилло орад. дастоварди ин варзишгари мактаб барои насли наврасу ҷавон илҳомбахш гардидааст, то барои дигарон намунаи ибрат бошад. сулолаи лоиқзодаҳо чӣ падар ва чӣ амаку бародарон аз ин варзишгари навҷавон умеди калон доранд. камш аз 1000 майдончаҳои варзишӣ ва қариб 100-200 толорҳои варзишӣ барои ҷалби ҷавонон ба варзиш дар як шаҳри Душанбе муҳайё гаштааст. инчунин хизматҳои раиси шаҳри Душанбе дар бобати ҷалби ҷавонон ба варзиш дар водии Рашт, дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар вилояти Хатлон ва дар вилояти Суғ низ ба чашм мерасад, то ки ҷавоно имкониятҳои худро аз даст надода вақти қимати худро ба майдончаҳои варзишӣ зиёдтар ҷалб кунанд. имрӯз бисёр ҷавононро гумроҳ мекунанд. гумроҳ кардани ҷавонон ман фикр мекунам ин аз вақти зиёд доштани бачаҳо мешавад ки ба ҳар хел гурӯҳҳо ҳамроҳ шуда ифротгарон мешаванд. ин майдончаҳои варзишӣ ва ин толори варзишӣ, ин ман фикр мекунам ки як монеагӣ барои ҳамин хел ҷавонон мешавад ки вақти зиёд меёфта ба ҳар хел гурӯҳҳо шомил нашаванд. ана ин аз хизмати пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе дар бобати ҷалби ҷавонон ба варзиш. имрӯз бояд ҳар яки мо ҳамин хел имкониятҳоро аз даст надода фарзандони худамро дуруст бояд дар роҳи ҳамин хел ватандӯстӣ, ҳисси миллӣ бояд тарбия кунем. ба гуфтаи мурраббӣ акнун дар мактаби мардонагӣ ҳанӯз кушода гардид ва бояд чӣ Сунатулло ва дигар номдорони ин толор ҷиддуҷаҳд зиёдтар кунанд. имрӯз ҳамтолори мо Сунатуллоҷон бародари хурдии мо дар ҷоми Осиё сазовори ҷои дуюм гашт ва медали нуқра ба ин толори мо овард ва ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон овард. мо ҳама аз ин хушбахт шудем ва дар оянда мехоҳем ки Сунатуллоҷон на танҳо медали нуқра, балки медалҳои тилло аз гранд-сламу гран-приҳо ва аз чемпионатҳои миру олимпӣ биёрад барои мо. дар пеш Сунатулло ва ҳамтолоронашро мусобиқаҳои ҷадиди байналмилалии гӯштани ҷудо ва самбо интизор аст. дар ин ҷода барояш пирӯзиҳои навбатиро таманно дорем. ин роҳ роҳи зафар аст. пас бошад ки зафарҳои навбатиро мо бо ҳам ҷашн гирем.